ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар назди якум советскӣ қарор дорем. Аз ин тараф театри ҷавонон, дар инҷо бошад Султони Кабир ва роҳ ба сӯи 46 микрорайон. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз раҳи калон 4 хона. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлӣ иборат аз 2.5 сотиқ замин мебошад. 6 дархона дорад, боз 3 дархонаи дигар дар тақхона, якта ошхона. 260 метри квадратӣ масоҳати умумии хона мебошад. бинои дуошонага тақхонаам дорад. Набор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо дари тақхона, кладовка ва дари асосӣ. тамошобинони гиромӣ, ҳавлӣ дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. Мактабҳо, садикҳо ва дигар чизҳои даркорӣ. Якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона ва дар ин тараф ҳаммом ва ҳоҷатхона. Якум ҳуҷраи истихоматӣ. Чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, даруни хонаҳо таъмири хуб доранд. Дар инҷо дуюм ҳуҷра, ҳаммом ва ҳоҷатхона мебошад. Мегузарем ба ошхона. дар инҷо ҳаммом, хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ҳоҷатхона. сабти якум ошона ба анҷом расид, мебароем ба дуюм ошона. ва дар дуюм ошона сеюм ҳуҷра, чорум, панҷум, шашум ҳуҷраи истихоматӣ. ва ин бошад ҳоҷатхона ва ҳаммом, обши санузел. сеюм ҳуҷраи истихоматӣ. чорум ҳуҷра. панҷум ҳуҷраи истихоматӣ. ва шашум ҳуҷраи истихоматӣ. дӯстони азиз, масоҳати умумии хона 260 метри квадратӣ мебошад. дар якуму дуюм ошона 6 дархона, якта ошхона ва 2 ҳоҷатхона ва ҳаммом аст. дӯстони азиз, боз дар тақхона 3 дархонаи дигар аст. тақхона мебошад дӯстони азиз. дар тақхона 1, 2 ва 3 ҳуҷра ҳаст. нархи ҳавлӣ бошад 1,980,000 сомонӣ, $180,000. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 21 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шаванд, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад, алиш намешавад. фақат пули нақд беҳуда занг назанед, хоҳиш мекунад соҳиби хона. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.